Ҳама ассалому алайкум, бардор хуш омадем ба канали Сим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман, автори канал Муҳаммад Шарипов. Ҳозо ҳоло ин видеоро лангулӣ бо Рамзия мо мебина. Хел мекунанд метарсанд ки бо дабораи увай дар бораи як мавзӯи дигаре аст ки хеле ҳам ба шумо муҳима ва ба бародаре ки дар бораш мо гап мезанем муҳима, на танҳо барои дигар муҳоҷирон. Агар ба ёдтон боша, вақте ки ман видео кардам, гуфтам ман сурати видеоро дар инҷа мемонам, ҳам видеоро бидурен хеле ҳам хуб тамошо кунед. Ман чанд қап пеш гуфта будам ки Россия дар чунин ҳолат қарор дорад, чӣ кор кардааст, чӣ кор бояд бикунад, чӣ намуд мушкилиҳо дар сари муҳоҷир меояд. Яъне ки дар гап намезанам, ҳамон видеоро бидурен тамошо кунед ва ҳамин мушкилиҳоро аллакай кардам ва хеле ҳам маълумоти хуб мешавад барои тамоми муҳоҷироне ки дар Федератсияи Русия қарор доранд. Барои ҳамин хотир видеоро хуб пурра хуб тамошо кунед ки бигем и ҳолои корое ки шудааст тасдиқи ҳамун гапи мае ки чандин моҳ пеш ман дар видео гуфтагӣ будам ки Рамзия Ортиқова баромада гуфт ки аузу биллаҳи минаш шайтони раҷим бисмиллаҳи роҳмани роҳим. гӯш кунед, дастгирӣ фаромӯш накунед, бо мо бошен. ана шахсоне ки обуна шудагӣ нестен, обуна мешавед иншааллоҳ. беномусмон бар замони худаш нигаҳ дора, бемориҳоро шифои комил, бефарзандоро соҳиби фарзанд, бетақвору тақвон, беимоноро имон насиб рӯзӣ гардон, бенамозоро аҳли намоз гардона. Амин я раббал аламин. Бародари азиз, кадомита студентский билет дар Корея не бародар. Чонш дамиде. Барои чӣ рейд рафтест? Барои чӣ рейд кардест ҳанӯз дар Россия? Барои чӣ? Гамчима? Ҳамаи ҳамин сабабаш ҳамие ки айби хидмонае. Дурогу гуфтан ки дар зуромат бувад. Нагуфтан ки дамбадам бувад. Мо мардими тоҷик шата мехӯрад. Мардими тоҷика мебаранд маҳкам мекунанд. Шкал ки видео буромад ку задести анҷом. Аки нигоҳ када сабаб шаби нигоҳ плашадка дуромадиан тоҷико кӯдакои мардум Россияи ҷаи бача замин ямиёе дуромадиан задиан кӯдакоро сир кардиан чун волейбол бозӣ кардесиан футбол бозӣ кардесиан ман ки гражданин Россия дорум ман хеле биё бутса намекунам хеле чонш дамиде. баъд нами як айфон кредит мегира рассрочка мегира мошин дига ада формаи хушо мепуша как бута ки те бечораи чӣ намеган ана ака бин ҳичи намеган рейда би беномусмон бар. не моро хеле проблема мекунам барое ки мо мерем дар майдони чӣ хеле мекунем хулиганӣ мекунем туда суда шапида бурдан ва бардоро ссилкаи дар комментария будагира хабар бигиред. дар оҷа ссилкаи канали телеграм канал аст, ссилкаи группа аст ки метавонед қати мо бидорем суҳбат кунем, гап занем дар бораи тамоми мавзӯъ ва ҳамчунин ҳамроҳи ӯ ссилка бо як ссилкаи дига аст барои пул кор кардан дар бурди ҷанговару бозингаро, яъне ки пул кор кардан дар варзиш. ҳамаш дар якум комментария маҳкамае. рафтем видеора, касе ки лайк мемона намемона ихтиёр дар хичаи ихтиёрие, фақат мешава ҳолатое ки одам фаромӯш мекунад ки ман мемонд ва ё ки намемондам, барое ки видеоро тамошо кардан роҳат мекунам, просто як хотирасон ушта ихтиёри ихтон подписчикошен назш мебинен бизанем бирен ҳамуҷа. яъне ки дар ман як бародар муроҷиат кардак, гуфт ки дар телеграм группа ки бародар ман дастум дар коре барои спецприёмник даем короче барои билет гирифтан. албатта ки ман ранги Рамзия вори кор намекунам, ман гуфтам тамоми факту далилото ҳамаша дар ма парто, яъне ки тамоми ҳуҷҷатҳош бародаро дар ма ҳастай. ман айни замон дар болои экран мемонам, лекин ки рувоша хира карда ба хотири чӣ, ба хотири оне ки и маълумоти шахсия ҳатто паспорти ҳамин одамам дорум. Assalomu alaykum aka Muhammad Sostin salomat inshaalloh kisovi tajva odamlar qatnamagan neja kalendora ino navbat doron neja ham ayma so'z metonam помещение для содержания иностранных граждан ну ягон чи дига aka дархор боша бигин сурат мегирам ё сёмка мекунам мепартам барои тасдиқи ин кор ки ин кор реал ния случаиво ман поли даниёи одама дорам, ягон грамм мошенникиву фребу ягон чиз дигар нестай ва суми ки ман гуфтестам ҳоло шуморо мегӯм, яъне ки гап дар бораи меяки бародар аз мо кӯмак хостак. шумо метавонед ки дар номерое ки дар болои экран дестен картаи хити ҳамин одама прямо роӣ куненша чӣ хеле ки бародар худаш гуфтак 20-22 ҳазор ҳам хеле грубо говоря, но вобастагӣ аз он мекунад ки ҳамон одами билетхар чанд қадар ӯро мехарад. хай бо фисироно дар хитчон мегиранд барое ки бародаро билет хишона мехаранд дар муқоиса ба ё ва ё ришад мекунанд. не ки ман дар ин ҳолат картаи бародара хидша мемонам, ранги дигари хе мошенникои ютуб вори картаи хи ман намемонам. хай одам картаи хидш дошта бошад як кори ман картаи хи мемонам, картаи хидша мемонам, бигзароне ёрдам кунеша бародарро аз барои Аллоҳ аз ин ҳолат бибурая. дар чунин ҳолат будан ман хидмам дар спецприём будагиам, медонам чӣ гапай, так што мефаҳмед бародара. яъне ки дар бораи телефон агар яке шумо дар интерес бошад чӣ хеле дар бораи телефон дорад, телефон время қати метанашон ба бо мегиранд ишҳалай ва чӣ кор шудагӣ бародарда. ин одам ба хотири ҷанг нарафтан отказ кардан ки ман ҷанг намерам, инем хеле ҳолат намеғалта ки
ин гапҳоро ман чандин моҳ пеш дар видеои пешинам гуфта будам. Бароям хотир бародаро видеоро тамошо кунед. Вақте ки гуфтам ягон масъаларо ягон кора ҷиддӣ биқапем ки ҳолати реалия. Ман ягон гапа ҳавоӣ намегӯм. Ҳавоӣ гуфтан проблема дора, барое ки ҳар як гапе ки ҳавоӣ мегӯӣ баъдан ҷавобгарӣ дора, ки чӣ хеле ки шумо айни замон дидистен. Аз ҳамин хотир ягон тавсия, ягон чиз ки додум, гӯш кунед барои хуби хитонай. Вақте ки гуфтам ки проблема чунин нақшаҳо рафтеста дар Россия, заниш чунин нақшаҳо рафтеста, вақте ки рамзияворе рафтор кунам бубурам бага ки не ба хотири ки мо хеле кардастем пага эсем шариф футализит мекунем мебурам мегата. Яъне ки ол дабораи касякои видеош баъдан гап мезанем. Ҳамада хайр бародаро то видеоҳои оянда. Сифата буд туй боло гузар аруси ҳуя як замоне ҷавоб мегуфтан гапи гуфта гира озида ҳамай наро намебини мардира.